Зафира Б, соли барориш 2006. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик. Ва инҷа CD-плеер дорад, центр замок, ду сиденияҳои пеш обогрев сидений, мультирул, рӯлош лифт, пробег 255 ҳазор километр десон. Ва ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешим, сиденияш лаҳтагӣ мебошад, аввали сиденияҳо рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. Ва ин шторкаҳои қафош. Мотор 2.2 Ecotec, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Сад ҳашта. 8 литр ба 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош то моҳи октябри соли 2022. Нархи мошин 65 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 110 20 27. BMW тройка, соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон оиначаҳои пеш электроника, ду электропакет, центр замок, коробкаш механик, ва инҷа CD-плеер дорад, пробег ҳозир пробегишам мефаҳмем, дӯстон, кунед. 310 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Сиденияш лаҳтагӣ, аввали сиденияҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10-та газ ки 75-80 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 801 85 55. Сешка Элеганс, соли барориш 94. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ҳозир дараша кушом, дӯстон. Дохили салон чор электропакет, коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад, центр замок, пробег 536 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Мотор 2, сӯзишвориш дизел. Расходаш чанд? Расход 6,5-7 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 38 56 85. Opel Sedan, соли барориш 93. Ин якбора капоташам кушодагӣ. 1,6 ми? 1,4, а? Мотор 1,4, сӯзишвориш бензин. Газа дидагиш не. Расход чанд? Расходаш 7 литр, 8 литр ба 100 километр мегардад. Ҳолати мотори мошин. Ман ин намуди берунаш, дӯстони азиз. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад, пробег 242 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, боз люкам дорад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Нархи мошин 25 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 400 01 28 32. Opel Hatchback, соли барориш 96, дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ҳуҷҷатош то моҳи ноябре, дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш автомат ва инҷа CD плеер дорад, монитор, пробегаш 283 ҳазор километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин, кондитсионер кор мекунад. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешавем, кондитсионерошам кор мекунад. Боз ва инҷа люкам дорад. Мотор 1,6, простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расходаш 10 тв 85 90 километр мегардад, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 721 37 38 ё 36, 721 37 36. Opel Caravan G, соли барориш 98. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад, пробег 208 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин, шторкаҳои қафо, дӯстон, бисёр дар як ҳолати хуб. Мотор 1,6, простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? Расходаш 10та газки 100 километр гашт, дӯстон. Ва ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 713 43 43.